Шон Мс кист? چی کار کرده ایستاده است؟ با چی کارها مشغول است؟ رپ رو بس کرد یا اینکه باتل رو؟ خلاص پر را از حیات شون مس برای شما معلومات میدیم. برای دستگیری در ویدیو لایک کنید. میگذاریم با ویدیو رفتیم. салому алайкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан. хуш омадед ба канали ҳамнаво. бо шумо ҳастам ман Али Акбар. рости гап гуфтем ки як мавзӯи дигар кунем ва инчунин якчанд сурприз дорем. рости гап баъди рамазон ҳамаш дар канал мешавад ва шумо бесаброна интизор шавед. хулоса мегзарем ба қисми мавзӯи имрӯзаи мо дар бораи Шон Мс гуфтем гап мезанем. Шон Мс яке аз репсароёни маъруфи тоҷик мебошад ки дар ҳақиқат ҳам истеъдоди хуб дорад ва репҳои пурмазмун месарояд. рости гап ман дар реп на он қадар мисол шавқу завқ дорам, балки як репи Шон Мсро гӯш кардам дар бораи ватан буд. замини те замони хор хаст хоки чанг бад, замини те замони ранги як майдони ҷанг бад. умри тифли гаҳвора баробари имри пир бад, дар гӯши тифл садои ялане садои тир бад. мардамат бехона шид бедари тиреза шид, ҷон бала бомад бечора мардамат гиреза шид. рӯи дасти худ мурдаи бародари худ кашондан, барои худ навбат бади ё ҳоли ёд шондан. ва як репи дигараш баромад ба номи ғарибачаи ошиқ ки бисёрам мазмуни хуб дорад. ин реп: эй ғарибачаи армони падруд гуфти дунёра, ту ба марги худ фаҳмонди дига духтарора. ишқ бозӣ нестай, ошиқ бозича нестай, ваъда карди интизорша сол буда ва вату бестак. ғариби худаш дардай болои дарди ишқа, интизорша ғайри марг ҷидо намекунад ту ҳичка. рости бо Шон Мс ҳамсӯҳбатем, бисёрам бародари хуб аст ва худо хоста бошад ман ба Тоҷикистон сафар кунам. насиб сурприз мо ҳамин аст ки канали ҳамнаво ва худам тасмим гирифтам ки рости гап як нақшаи дигар кунам дар Тоҷикистон. дигар сурприз шава. фақат Шон Мсро мегӯям ки бо Шон Мс суҳбати озод мегзаронем дар Тоҷикистон ва канали Шон Мс бародар яъне Шаҳбоз канали шахсии худаш ҳаст. силкаи каналаш дар таги видео мебошад. дар омада ҳатман обуна шавед ва боз худо хоста бошад ба Тоҷикистон рафтем, ҳатман бо Шон Мс суҳбати озод мегзаронем, дар як ҷо мешинем суҳбат мекунем ва саволҳотона ҳатман аз ҳозир сар кунем дар таги видео ба Шон Мс чӣ саволҳо диҳем ва хостем ки дар бораи ҳаёти Шон Мс чӣ гуна ҳаёт дорад ва чиҳоро аз сар гузаронд, ҳамаашро мехоҳем барои шумо мухлисони Шон Мс ва мухлисони канали ҳамнаво мехоҳем ки як навори дигар кунем. хеле ки ба шумо маълум аст, канали мо канали оилавӣ аст ва ҳаматарафа каналавигем аз ҳамаи наворҳо аст, аз Тоҷикистон, аз Туркиё, аз дигар мавзӯъҳои ҷолиб ҳам дар канали мо мавҷуд аст. ба ҳамин хотир бо хостем ки як дигар хел нақша гирем. дар видео ҳатман лайк монед ва видеоро паҳн кунед ба бародарони худ ва инчунин дар имо, ВАТСАП, КОНТАКТЕ ПОДЕЛИТЬСЯ кунед аз ҳозир, баъдан шишта ба ҳазур тамошо кунед. мегзарем ба видео. талхи мо дар дили ҳамара шикоф кард. шабача беарусам худогира инсофта гуфти келин миёри, гуфти ту мекри хонанда хеҷо ҷигари ё чана партома пириём дай нигаҳ кардани рафта интизори курум кадаи ғами қати доварда зинда гурум кард. нахонен ҷаноза оли нарасен то бо тамоне не худо чӣ гуноҳ дошт пеши дибодари бетоле. то буд рӯи даст мерава модарай даст мерава ай дарахти умеди худ начашида мебара хеши ҳамсоя тавақ хӯрок миёра ҳар шом, лекин надониста ки заҳрай ҳамаш даи комуда фақат оби таҳорат битену ҷой намоз. ӯда фақат дар ҳаққи бачаш дар кор дуо намоз. оби чашми ӯ рақосе туи хунуки бачаш буд, чӣ дар кор шад дунё вақте мурда бачаш пеши чашм буд. Шон Мс яке аз пуристеъдодтарини ситораи репи тоҷик буда
номи аслии Шон Мс Шаҳбоз Шарипов мебошад. Шаҳбоз Шарипов 11 январи соли 1991 дар райони Темурмалики вилояти Хатлон ба дунё омадааст. Шон Мс аз солҳои 1993 сар карда ин ҷониб то ҳол дар шаҳри Душанбе дар пойтахти бошукӯҳамон зиндагӣ дорад. ӯ дар оила фарзанди калонӣ мебошад. ӯ як бародар аз худаш хурдтар дорад, аммо бисёр мутаассифам ки додари ӯ ва боз ду хоҳари дигараш айни ҳол дар қайди ҳаёт нест. мо ҳам дуогӯ ҳастем ки худованд ҷояшонро ҷаннат гардонад. Шон Мс соли 1997 қадамҳои худро ба мактаб барои синфи аввал гузошт ва баъдан баъди хатми синфи 9 ӯ ба мактаби техникӣ ворид шуд. ӯ соли 2009 ба донишгоҳ дохил шуд ки он баъди хатми курси якуми Шон Мс баста шуд. баъдан ӯ ҳуҷҷатҳояшро ба донишгоҳи технология супорид. Шаҳбоз бо як истеъдоди хубе вориди рэпи тоҷик аст, аммо аз коре ки ӯ ба дӯш дорад аз рӯи дипломаш хомӯш аст, яъне тамоми шавқу ҳавасаш рэп мебошад. аввалин бор ӯро дар рэп яке аз ҳамсинфонаш Беҳрӯз овардааст ва аввалин рэпашро низ бо ӯ хондааст. дар он рэп Шаҳбоз ҳаёти мактабии худро тасвир кардааст. баъди он тақдир ӯро ба яке аз студияҳои рэпсароӣ бурд ки роҳбари он студия Акмал Ҷумаев мебошад ва ӯ аввалин сурудашро ба номи Духтарак Ҷумбон сабт кардааст ки ин суруд соли 2008 дар байни мардум паҳн гардидааст. вақте ки ӯ ба давлатёр шинос мешавад, онҳо тасмим мегирад ки гурӯҳи худашонро созанд. лақаби давлатёр дар рэп Шаман мебошад. онҳо фикр карданд ки бо ду кас гурӯҳро сохта намешаванд ва онҳо бо яке аз ҳамсинфони давлатёр Шариф шинос мешаванд ва вомехӯранд ва гурӯҳи худро сохтанд ва дар ин байн бо онҳо яке аз рэпсароёни дигаре бо тахаллуси Брай буд ки дере нагузашта гурӯҳро тарк кардааст ки номи гурӯҳашонро қабилаҳои нав номгузорӣ карда буданд. Шаҳбоз аввалин бор бо кӯмаку дастгириҳои Акмал Ҷумаев соли 2009 ба саҳна баромадааст. соли 2010 шара рэпсароиро баст кард ва Шаман бошад ба муҳоҷират ба шаҳри Москав сафар кард. пас аз ин воқеаҳо Шон Мс як гурӯҳи нави дигарро ба номи НАТО Production таъсис кард. баъдан тасодуфан Шаҳбоз ин гурӯҳро тарк кард ва ҳоло намедонад он гурӯҳро кӣ роҳбарӣ мекунад. баъдан Шаҳбоз вориди гурӯҳи ҷадидон гашт. ба ғайр аз Шаҳбоз дар он гурӯҳ боз дигар рэпсароён низ буд: Абдураҳмон ва Ҷаҳонгир. рэпҳое ки Шон Мс месарояд ҳамаш таҳаюлӣ мебошад, ба ҳаёти шахсияш ягон вобастагие надорад. Шон Мс худ як театри рэп мебошад ва ӯ актёри ин саҳна мебошад ки ба саҳна ба ҳар гуна нақшҳо ворид мешавад. дар оянда Шаҳбоз бисёр нақшаҳои бузурге дар оинаи рэп дошт ва Шон Мс тасмим гирифт ки албоме бо номи Модар барорад. аммо дар аввали соли 2015 Шон Мс ногаҳон тасмим гирифт ки саҳнаи рэпро тарк намояд ва албатта ки баъд аз соли 2015 инҷониб давом дода истодааст ва рэпҳои пурмазмуни худро баҳри мухлисонаш пешкаш карда истодааст. бале ҳар як сароянда ва ҳар як рэпхон ҳам дӯст дорад ва ҳам душман ва мо ҳамеша ҳаракат мекунем ки бо дӯстони Шон Мс якҷо шуда дастгирии ин бародарро кунем. ин буд як навори дигар дар бораи Шон Мс Шаҳбоз Шарипов буд ки хостем дар борааш каме ҳам бошад барои шумо маълумот диҳем. агар ин хел наворҳоро бисёртар хоҳед, пас моро дастгирӣ карда дар видео лайк монед ва видеоро паҳн кунед, дар имо, ВАТСАП, КОНТАКТЕ ва дигар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн кунед ва наздикони худро ҳам гап занед дар ҳамин видео лайк монанд ва мегзарем ба қисми дигар. хушбинандагони азиз, ин буд як навори дигар барои шумо пешниҳод кардам. мутмаин ҳастам ки ба шумо писанд омад.
ба ҳамин хотир дастгирӣ кунед, дар видео лайк кунед ва видеоро ба наздикони худ ҳам равон кунед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. видеои навро интизор бошед.